ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. дӯстони азиз, имрӯза влоги мо аз анами раҳ сар шид. Мо иҷа стоматолог рафтестем, духтури дандон. Хостум ки дандономо тоза кунам, ҳам пломба кунам. Барои дандонаямаш Мама, дома хера като дандон. нигоҳ кунед куҷои биравад ё коршона мекунанд. ҷара тартадам, айҷа об гирифтан резондан. бурдада уҷа қоқ кади сиампучошон қади нигоҳ кунед. куҷои биравад як приключение мекунанд. нағма намешинед шумо. бурдада уҷа қолинча давай қоқ кади сиам. Қоқ кади? Ора қоқ кади? Чиқа қоқ кади? куҷои бири накор мекунед, на? бенағма намешинед. қол накор хахта. бенағма намешинед. бояд якор на якор кунед, на? дӯстони азиз, мо ай стоматолог биромадем. дар ҷои стоматолог ман якта дандонма дар аввал дубор се бор рафтем, камтар личение кардан. якум дандонма пломба кардам, баъд дуюм дандонма камтар личение кардан, дору мондан, дубор рафтем. баъд сеюм бора рафтем, духтаро чӣ кардан? пломба кардан. боз камтар дарунои дандон сиёҳ шидагӣ буд. ягум семечка мехӯри, ягум чӣ. ай шуморо мешавад ки дарунои дандонтон камтар санг пайдо мекунад, сиёҳӣ пайдо мекунад. ҳамн сиёҳиёро ҳамаро тоза карда сафед кардем. беҳад хушрӯ кард. ягум грамми ҳамн сиёҳо намонд. дандонои марам ягум бор дар намекард, сиёҳам нашида буд. ҳамин сол камтар дидам ки камтар сиёҳӣ пайдо кардай. дӯстони азиз, ҳамаша тоза карда биромадем. иҷа мо кӯдакоро боз ҳам макдоналдс овардем, барои чӣ ки барои дандона пломба кардан, тоза кардан қариб 3 соат вақт рафт. чӣ хеле ки мебинем, кӯдакоро овардем, шиштем бо ҳамроҳи кӯдако дар макдоналдс. хела хурсандӣ кардан кӯдако. таро мо ай макдоналдс биромадем. иҷа хона омадистем, беҳад ҳаво гарм. дадаша корроӣ кардем. дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, иҷа ман хостам барои бегаҳ камтар хамири нон тайёр кунам. турецкий нон хостам. дар иҷа ман аллакай камтар 1 стакан шира гарм кардам, шира гарма кардам. баъд 1 қошиқча дрожжа ҳамроҳ кардам, 1 қошиқчаи дига намак ҳамроҳ мекунем. ҳамаша якҷоя мекунем. шумо метавонед монед дрожжатон камтар дам бигирад. лекин ман иҷа ҳада хостам тайёр кунам. 1 стакан дига оби ширагарм ҳамроҳ кардам. баъд орда мерезем, хамирмона мешӯрем. дӯстони азиз, мешавад ки 1 дона тухмам ҳамроҳ кунем, боз ҳам хушрӯтар меояд. лекин ман фаромӯш кардам, дар иҷа тухма наандохтам. бе ҳамирам ха хушрӯ мешавад духтаро. инам ки хамирмона мулоима карда мешӯрем. ҳамира дар дига видеоам тайёр кардагиам чанд бор. беҳад нони хушрӯ меояд, нони мулоимак меояд. инаме ки духтаро хамира шӯрида тайёр кардам. бинед ки чӣ хел мулоимакай. сахтиву мулоими хамири мо инаме хел меояд. баъд мемонамша ки то расиданша то расидани ира духтаро мо чанд кори дигара мекунем. кори хона чӣ хеле ки шумо медонед. мо да аллакай бегаҳ шид духтаро. иҷа соат ба фикрам 10-11 шабай.
барои чӣ ки чӣ хеле мебинед хамири ма анамихе расид, беҳад дам кард, часпид бигем. анамихе хамирҳоро ҷудо мекунам, мегирам ҳамаша. баъд чӣ хеле ки мебинед чӣ омадагиай, мулоимак омадагиай. анамихе хамир ма мегирам, рост мекунам. чӣ хеле ки гуфтам мо дар соат 10-11 шабай то е вақта чанд корҳои дигарро дар хона кардем. баъд хамир ма гуфтам харос мекунам. инамихе дӯстони азиз хамира ду тақсим мекунам. дута нонак меша, нони майдача. анамихе рост мекунам. баъд болоша мепӯшонам, камтар дига дам мегира, рӯ мегира. духтарои ҷа хамири ма анамихе рӯ гирифт. тинкш мекунам дар лист. баъд болошта як дона тухма шикаста чӣ мекунам, шумо метавонед шир ҳамроҳ кунед, лекин ман шир ҳамроҳ накардам. анамихе дар болош мешакам. баъд чӣ хеле ки мегӯянд гилиш мемонам, гирд ба гирд ҳоли гилиш мемонам. анамихе духтаро чӣ хеле ки мебинед. шумо метавонед ба хости худтон анамихе гилиш монед. баъд дар болош чӣ мекунам, кунжути сафед мечӯшам. кунжути сиёҳ бошад боз ҳам хушрӯтар меояд, кунжутош маълум мешад, гулош маълум мешад. ман кунжути сиёҳ надоштам, кунжути сафед мечӯшам дар болош. баъд дар тафтон мемонам то сирх шидан шавад. тафтони ма дар ҳарорати 180-200 дараҷа гармӣ сирх мекунам. буха ай ҳар кас ҳар хел сирх мекунад духтаро. чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, дар иҷа нонҳои ма анамихе сирх шиданд. анаиш камтар хунук шидагия дар даст бидагӣ адиимш боша ози гармай бо ҳамахе беста дам бигира бо мулоимтар меша. беҳад мулоими хушрӯ омадагия. дӯстони азиз ҳатман тайёр кунед, тайёр накарда бошед. дар ҳаминҷа видеои имрӯзаро ман ба анҷом мерасонам. ҳатман фикротонро нависед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худои меҳрубон бошед.